ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд бародаро. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 136 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 15 мошини фурӯшие бародаро дар як ҷо мешинем, бо диққат ҳама каса тамошо мекунем бародаро. баъди як рекламаи хурдакак видеоро сар мекунем бародаро. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед бародаро. шахсоне ки мехоҳанд мошин харидорӣ кунанд аз Россия шаҳри Москва, ба ин бародар муроҷиат кунанд. ин бародар ба шумо харидорӣ карда ба Тоҷикистон бурда соқ саломат мерасонад. кадом намуд мошине ки мехоҳед бародаро? касоне ки мошин харидорӣ кардаанд мехоҳанд баранд, ба онҳо ҳам ёрӣ мерасонанд ва хоҳанд бурда мошини онҳоро ҳам ба Тоҷикистон мерасонанд. пешпардохт $1000 мебошад бародаро. номерҳо дар рӯи экран ва дар таги видео мешавад. марҳамат, занг занед. мошини якум Opel Hatchback, соли барорӣ 1997, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ, ҳуҷҷатош 6 моҳа бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи ин мошин 26500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 196000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар комментария фикрҳои худро ҳатман нависед. дуюм мошин Chevrolet Lacetti, соли барорӣ 2005, объем мотор 1.6, коробка автомат, бензин газ, 4 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 30500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 226000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Hyundai Starex, соли барорӣ 2001, мотор дизелни, ҳуҷҷатош 1 моҳи дигар мондаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархи ин мошин 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 192500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. бо алишам мешавад ба ягон мошини Opel. Астраҷӣ боша, Hatchback боша, седан боша, фарқ надора, Opel боша. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин Daewoo Leganze, соли барорӣ 1998, объем мотор 1.8, коробка механик, бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. мошин худаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи ин мошин 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 74000 рубли русӣ мешавад.
бо савдо мешавад. Телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. Марҳамат, занг занед. پنجم ماشین وز 2107 سالی برارشش 2004 страховкаш 4 моҳа 4 моҳи дигар монда 4 баллони зимнӣ дора 4 баллони леднӣ дора. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, улица Октябрьская. нархи ин мошин 40,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 5400 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1998 объем мотори 1.6 коробка автомат бензин гази евро 4 дора. 7 моҳа ҳуҷҷат дора. мошин 6 моҳа танировка дора. 4 дараш электропакетай, кондиционераш кор мекуна, CD салонай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 40,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 296,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, ин нарха ман намондам, соҳиби мошин мондагиай, и 40,000 мегаша. не ки бо савдо мешавад. савдо мекунем. ҳафтум мошин Opel Vectra соли бароришаш 1993 объем мотори 1.6 коробка механик бензин газ. ҳуҷҷатош моҳи февралда буд мешава. 4 баллони нав дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи ин мошин 18500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 136,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2006 объем мотори 1.8 коробка автомат бензин газ. 6 моҳа ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархи ин мошин 59,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 437,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1997 объем мотори 1.6 коробка механик бензин газ. 10 моҳа ҳуҷҷат дора. бародаро, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 дараш электропакетай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи ин мошин 38,000 сомони тоҷикӣ мебошад.
با روبل حاضره گردانیم 281,000 روبل روسی می شود. با سودا می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید. دهم ماشین نکسی دایو گرمانسکی سالی برارشش 1996 ابیو موتور 1.6 коробка механик бензин газ ҳуҷҷатош буд чидагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи ин мошин 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 133000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. یازدهم ماشین اوپل خچیبگ سالی برارشش 1997 ابیو موتور 1.6 коробка механик бензин газ ҳуҷҷатош 100% кондитсионерш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 24000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 177500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. دوازدهم اوپل استرا جی سالی برارشش 1999 ابیو موتور 1.6 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархи ин мошин 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 200000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. сенздаҳум اوپل خچیبگ سالی برارشش 1996 ابیو موتور 1.6 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 21000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 155500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. چهاردهم ماشین اوپل زفیرا سالی برارشش 2002 پریسپ دوره برادرو ابیو موتورش 1.8 коробка механик бензин газ гази евро 4 задагиай 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин аз Москва бурдагиай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 55000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо присебш бародаро ба рубли ҳозира гардонем 407000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.
پونزدهم ماشین فورد فوکوس соли бароришаш 2000 абиё мотори 1.8 коробка механик бензини холӣ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Люблино. нархи ин мошин 140,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 18900 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.